бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба велосипедронӣ баргузор шуд. Дар маросими ифтитоҳи ин чорабинии варзишӣ намояндагони Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи велосипедронии кишвар иштирок намуда аз рушди варзиш дар солҳои соҳибистиқлолии кишвар ёдовар шуданд. қайд карда шуд ки маҳз таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати варзиш буд ки соҳаи мазкур дар кишвари мо рушду нумӯ ёфта дар баробари варзишгарони касбӣ сафи сокинони варзишдӯст низ афзуд. Дар мусобиқаи мазкур беш аз 60 нафар варзишгарони гуногун синну сол аз шаҳри Душанбе, вилояти Хатлон ва вилояти Суғд иштироку маҳоратсанҷӣ карданд. имрӯз бо ташаббуси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба велосипедронӣ дар шаҳри Хуҷанд баргузор шуда истодааст. мо се намуд мегузаронем. ду намуд яке аз онҳо критериум мебошад намуди, дуюм намудаш намуди даставӣ. мусобиқа имрӯз бениҳоят дар сатҳи баланд баргузор шуда истодааст. меҳмонон аз ҳамаи шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ташриф оварданд. мусобиқа таи ду рӯз дар намудҳои критериум, даставӣ ва гурӯҳӣ дар масофаҳои 2000 метр, 3000 метр ва 4500 метр ҷараён гирифта, варзишгарон дар синну солҳои гуногун дар ин масофаҳо малакаи маҳорати худро нишон доданд. маврид ба зикр аст ки намуди велосипедронӣ сола сол дар кишвари мо рушду нумӯ ёфта, сафи дӯстдоронаш зиёд гардида истодааст. машғул шудан ба ин намуди варзиш ба саломатии инсон фоидаи зиёд дорад. аз ин рӯ ҷавонону наврасон бештар ба ин намуд шавқу ҳаваси зиёд пайдо менамоянд. бояд қайд намуд ки дар кишвари мо барои рушди ин намуд баргузории машқу тамринҳо ва роҳандозӣ намудани мусобиқаҳо шароити мусоид фароҳам аст. мусобиқаи ҷумҳуриявӣ дар шаҳри Хуҷанд таи ду рӯз дар сатҳи хуби ташкилӣ идома ёфта, баъди анҷоми он ҳайати ҳакамон ғолибони ҷоизадоронро муайян намуда бо медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ намуданд.